дар саҳни китобхонаи вилоятии оммавӣ ба номи Тошхоҷи Асирӣ намоиши китобҳои илмиву бадеӣ, китобҳои адибоне ки барои бачагон бештар эҷод намуданд гузошта шуда буд. дар фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон дӯстдорони китоб сарҷам омада аз ҷумла мардуми синну соли гуногун ширкат варзиданд. саҳни китобхона идона ороста шуда буд. назди ҳозирин роҳбарияти китобхона аз муҳимияти ин чорабинӣ сухан кард. гуфта шуд ки китоб ин махзани дониш аст. бо ибтикор ва ташаббусҳои роҳбарияти олии кишвар ҳамасола озмунҳои гуногуни сатҳи ҷумҳуриявӣ баргузор карда мешавад. ин таваҷҷӯҳ боис мегардад ки насли наврас ба мутолиаи китоб ҷалб карда шавад ва минбаъд дар шинохти ниёгон ва таърихи гузаштагонашон ба хубӣ огоҳ бошанд. китобхонаҳои бачагона, тамоми китобхонаҳое ки ба оммавӣ дастрас ҳастанд, боз ҳам бо як шаҳомати хоса, бо як фазои идона дари худро барои кӯдакону наврасон, барои ташрифоварандагон боз мекунанд ва дар ҳамин вақту замон ба онҳо хизматрасониҳои боз ҳам беҳтару хубтару хизматрасониҳои касрати баландро роҳандозӣ мекунанд ва воқеан ин фестивал дар сатҳи хеле баланд бо чорабиниҳои тантанавӣ, бо чорабиниҳои идона, бо намоишҳои китобӣ, бо маҳфилҳои адабӣ, суҳбатҳо ва муаррифӣ гузоштани шуъбаву китобхона филиалҳо ва муассисаҳое ки ба онҳо хонандагон ташриф меоваранд баргузор мегардад ва ин аз он далолат медиҳад ки кормандони соҳаи китобдорӣ ҳамеша кӯшиш мехарҷ мекунанд ки ин ба тамоми мардум, ба тамоми насли наврас, ба хонандагоне ки воқеан дар роҳи илму дар роҳи мутолиа ҳастанд, ба онҳо хизмати шоиста ва арзанда гузошта бошанд. дар чорабинӣ намоиши бошукӯҳии китобиву матбуотӣ гузаронда шуда маърузии китобдорони китобхона шунида шуд. ҳамчунин хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва муассисаи таълимии давлатии коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон ҳофиз суруд хонда таъби ҳозиринро шод намуданд. дар навбати худ адибон ки бевосита дар ин чорабинӣ иштирок доштанд андешаҳояшонро пиромони баргузории фестивали китоб баён дошта иброз намуданд ки он дар ҳақиқат саривақтӣ аст. тавассути ҳамин гуна фестивалҳо сол то сол сафи хонандагони китоб бештар ва шумораи китобхонаҳо низ зиёд мегардад. ман дар давраи якум дар фурӯғи субҳи донои китоб аст. дар даври мактабӣ ҷойи аввалро сазовор шудам. акнун мехоҳам ки дар даври шаҳрияш, яъне фурӯғи субҳи донои китоб аст, иштирок намоям. ман асосан 50 китоб мутолиа кардам ва боз мехоҳам ки аз ин ҳам бештар китоб хонам. мутолиаи китоб имконият фароҳам меорад ки новобаста ба синну сол ҳар як хонанда нутқи бурро ва дониши закиро аз бар намояд. ҳанӯз дар овони кӯдакӣ наврасон метавонанд малакаи зеҳнии худро тақвият бахшанд. Сафар Неъматов, хонандаи синфи 6, имрӯз дар фестивал ширкат варзида хушнуд аз он аст ки ҳамин гуна маҳфилҳо бештар доир карда мешавад. ӯ ҳамадам ба китобхона омада китобҳои гуногунро мутолиа менамояд. баробари иштирок дар чорабинӣ боз як китоби дилхоҳашро аз китобхона пайдо намуд. ман аз хурдин китобхонаро дӯст медорам ва барои наврасон ва ҷавонон мегӯям ки бисёр китоб хонанд. бисёр китоб хондан зиён нест. одаме бисёр китоб хонад, донишаш бисёртар мешавад ва ҷаҳонбиниш васеъ мешавад. ман китобҳои асарҳои хориҷиро хондаам. мисол Вильям Шекспир, Волфганг Гёте, Пушкин ва дигарҳо. дар китобхонаи бачагонӣ ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ низ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони фурӯғи маърифат баргузор шуд. дар он кӯдакону наврасони зиёд ҷамъ омада бо қироати шеър, суруду таронаҳои марғуб иштирокдоронро истиқбол намуданд. дар толори китобхона ҷамъомадӣ бо шукӯҳ доир карда шуд. дар доираи баргузории фестивали мазкур аз рӯи чанд номинатсия иштирокчиёни фаъол бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда мешаванд. ҳазрати ҷоми хуб гуфтанд ки аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва бемузду миннат устоде дониш медиҳад ҳардам кушоде. китоб он чизи бузург аст ки дар тӯли ҳазорон солҳо аниси инсон аст ва ҳар як касе ки аз китоб баҳравар аст, ӯ аз олам баҳравар аст. баргузории чунин фестивал барои ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ, гиромидошти арзишҳои милливу умумибашарӣ мебошад. дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон силсила чорабиниҳо гузаронда мешавад. фестивали мазкур то 9 апрели соли равон идома меёбад.